ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардуро созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Гӯш мекунед ки дар имрӯза навормада чӣ рӯй кардагиян. Бо диққат гӯш кунед. 3D1 Opel Astra караван астай, комбайни ҳарчи медраваку бардуро амхели астай, Opel Vectra B астай дар Москва 70000 рублш мега. Бовар ки нархи зур. Замин астай бардуро 45000 сомон. Видеоро то охша тамошо кун мефаҳмӣ ки дар ҷои замин 45000. Хуб, хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Хуросон, дар ноҳияи Файзобод ва дигар ҷоҳоам. Квартирои арзонам бардуро бисёре адата қизиқша гап мезанам. Як комнатаи 117000 сомон, ду комнатаи 35000 сомон ва дигар чизои арзонам бардуро бисёр рӯй кардагам. Фақат ҳами видеомро то охиша тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмед. Аз куҷо хона замин квартира дар кораи дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Агар хона дар кор набоша дар комментария бинависен, беҳтарин видео. Ва бардурои азиз, касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Мисли ҳар вақте аддона лайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки хонаҳои арзона пропуска накунен, дар канали ма подписатсия кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ами территорияда бардуро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонош аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бачаё чаки навор сар шид ба қизиқ иса гӯшка ки бовар ки навор зури бад омадагиайда. Як фирмара тавсия метем, кор фақат барои занҳо, фарқш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигиред. Инами номерои десен WhatsApp шуда бинависен апашко, шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмона. Фақат бигӯед ки номерота ай канали Сауду Тиҷи гирифтам, тамом. Апашко хоҳаро модаро шумо бинависен, ин кор барои шумо ай. Ами кори зур айда мақсад ҳар моҳ оли гирифтан мегирӣ. Ҳар моҳ мисол даромад дорӣ. Бардурои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор умуман барои шумо нестай. ана ки бардуро мегзарем ба дiyum эълони имрӯза. Як хонаи фасони дига ма дароӣ кардагиам, бовар ками сумешид ҳози мехаридимаш да. Хонаи фиши бардуро қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, қариби постиш давдай. 12 сотиқ замини калонда 3 дар хона кардаги, 2 хонаш ремонт дорад чхеле десен. О светиш ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%, ошхона ва дигар чизошам бардуро ана сохтмонаш бидай мега. Дигар чизошам мисол сохтагиам. Нархиш 230000 сомон арзон мекуна, ё али шамеша ба хона дар шаҳри Ваҳдат. Хулоса 230000 сомон 1,180,000 рубл мешидай. Номерои паёнгиш дар WhatsApp дора. Касе ки бардуро аз ноҳияи Файзобод хона харен, мардак боре тавсиятон метавонем нами хонаи арзона бихарен ки касе ки мисол пул дора. Нархи зур бовар ки. бачаё ча лайкас ланси шапка неки гап нест неки. Мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Astra караван рангиш сиёҳ, соли баромадаш 1998 сол аст. Судишвориш газ бензин кор мекуна. Объем моториш 1.6 литр, коробка механик. Мотор хадавой баллониш созай бардуро, лабавоиш кам тарак трешни дора мега. Адрес ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати Исфисор. Нархша 40000 сомон мега, таргават мекадай. 200000 рубл мешидай. Номерои телефониш номерои Россияша имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара гирен. Astra караван 98 сол, чхеле гуфтам 40000 сомон, пули русӣ қати 200000 рубл. бардурои азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. Як замини арзони дигай. ин замин десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сомон, кӯчаи Шуроби Искандар. 6 сотиқ заминда фундаментҳои ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, газхонаш рехтагӣ бидай. Фундаментҳои гирди заминам бардуро рехтагиай. Ов свеча гузарондагиам, ҳуҷҷатош 100%, дикама санги дига овардагиан чхеле десен. Дарахтҳои мевадиҳандаам дора. Пишти заминда 18 дона дарахти оличаи дигарам доштай бардуро. 18 дона дарахти олича. Нархша 220000 сомон мега, савдо мешава. 1,140,000 рубл мешидай. номерои телефонош аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.
خیلی که در اول ویدیو گفتم یا زمین 45000 است بردارو ممکن بسیار باور نکنن گفتن که سغرچه برای پراسموتر جدرو گفته نه شیرین همین چیزی است که کانکرین شگاب میزنم زمین فش بردارو قرار داره در ناحیه دنقره دهه انا خورم زمین نوم پیشینش جرتپا بوده 6 سوتیق زمین گیردش بسمن بلوک محکم کردگی او دوره حجتور 100% ایرای دشنبه کلوب 100 متر دورتر بوده بردارو مکتب صدیق در نزدیکیش هست نرخش 45000 سومون нархи зур неки бадруи азиз касе ки аз ноҳияи данғараен марда горе нархи зурай 45000 сомон 230000 рубл мешидай касе харидор бошен савдо мешава номерои телефонаш имо ватсап дора дӯстони азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза кай сабабе ки просмотрҳои мо бисёрай ва мо зур мефаҳмонем комбайн мисол чизе ки мо да арзон роӣ кунанд мо реклама мекунем бардуи азиз гӯш кунед срочни комбайни фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи хӯросон қизирқала дабудай нархша 60000 сомон мега 60000 сомон комбайни зурнеки 300000 рубл мешидай соҳиби ҳамин комбайн мега ки арзон мешава маълумоти бештара занг мезанен мегирен ҳардаш номерои тоҷикистона номерои поёнгишда имо ватсап дора занг зада комбайни арзона аз ноҳияи хӯросон ана қизирқала ҳамин тарафда бихаренша нархи зурнеки дӯстони азиз ҳамин хонаи десен срочни фурӯшиай срочни хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи хӯросон деҳаи қизирқала дабудай 6 сотиқ заминда 6 дар хона кардагӣ об светиш ҳастай мега документ дора ремонти хона миёна ҳамом туалетам доштай нархша 150000 сомон мега савдо мешава срочни бардуро пулшон дар корай 770000 рубл мешидай номерои бологишда имо дора номерои поёнгиш номерои россияша имо ватсап дора зангзда хонаи арзона аз ноҳияи хӯросон бихарен бардуи азиз мегзарем ба 8 эълони имрӯза як мошина рекламатон мекунам ана нарша интересоват кунен марда горе нархиш арзон гуфтесай бо диққат гӯш кунен срочна мошини фурӯшӣ Opel Vectra B мебошад соли баромадаш 1998 сол сӯишвориш бензин объём моториш 1.6 литр коробка механикай мошинаи учёт снимат кардагиай транзитай адрес Москва метро аэропорт дабудай адрес Москва метро аэропорт нархша 70000 ана рубл мега камтар савдо мешава 70000 рубл бардуи азиз камтар савдо мешава мошин дар россияй суми тоҷикӣ қати 13000 сомон мешидай номерои телефонаш имо ватсап дора зангзда мошини арзона ай россия бихарен яъне ки ай москва бачаёча хоб набараки мегзарем ба квартираҳои арзон квартира десем бардуро қарор дорад дар ноҳияи ҷаббор расулов дукомната 4 метр 40 квадратай ана домои пешинаи хона без ремонт гуфтагиай хе мисол ремонташ надоштай соҳиби квартира мега ки духонагаи фурӯшӣ 4 метажда ана кухни мисол ҳама чизош будай улица Гагарин нархиш 135000 сомон таргават мекадай 690000 рубл мешидай номерои телефонаш номерои тоҷикистона касе харидори аниқ бошен зангзда маълумоти бештара бигирен дукомната ҷаббор расуловда 135000 сомон чихеле гуфтам дӯстони азиз мегзарем ба 10 эълони имрӯза як квартираи арзони дига квартира десем бардуро қарор дорад дар шаҳри кулоб як комната 4 метажа 36 квадратни метр шаҳри кулоб наҳамаш дабудай дом бардуро навастройка хона без ремонт коробка чихеле десен соҳиби квартира мега ки фавран фурӯхта мешавад хона дар наздики балнисаи раъно ғафур нависагай назди обуной фабрика нависагай обуной фабрика срочни бардуро пулшон дар кор будай нархиш 170000 сомон арзон мекадай 600000 рубл мешидай номерои телефонаш ҳаст харидори аниқ зангзда маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ квартира десен қарор дорад дар шаҳри ҳисор духонага 4 метажа 60 квадратни метрай дом бардуро навастройка гуфтагиай хона ремонт дора соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ шаҳраки шарора духонага 4 метажда бозор балниса садиқ мактаб
маршрутҳо ҳамаш наздик будай, нархиш 170,000 сомон таргават мекардай, 870,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, касе дабардуру хона дар кораи шаҳри Ҳисор Шарора занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, анами квартира гаренине ки маъқул шид наршам созай ана гӯш кинен. Квартира чӣ қадр дорад дар ноҳияи Рудаки, яъне ки Ленинский район, ду хонага 1 этажда 43 квадратни метрай. Домои пешина хона ремонт дорад. Чӣ десен? Соҳиби квартира мега ки хонаи фурӯшӣ дар гардиши ана Ленинград, як хонага, ду хонага кардагӣ, обши плошад 43 квадрат, хона топли пол дора мега, дар ҳамомаш отопление доштай, ана боз бисёр чизорам доштай бардрук, ана нархиш дастрасай. омада бинем бо савдо мешавад. нархиш 170,000 сомон, 870,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, конкретни харидоро зангш бизанем. дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ тамом шид. даде комментария фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем. нависае ки гилат гили олуча, лайка баги бача. хуб, ин мияш Марина зур нависяне ки нависае ки гилат гили мотор, лайка задам ба дитор. Саидов нависае ки гил дар даруни чуҷа, лайка задам ба мурча. ба ҷербақа бизанен лайка. хуб, ғариби диля нависае ки гил дар болои Мерседес, гапзани ҳами акада на самдели гап нест. ана диден чӣ хеле комментариҳои фасон менависанд. агар шумо хеле комментариҳои фасон бинависен, агар ман хондам ки хандидам, дар видеои оянда бифаҳм ки ҳамин комментарията я рекламаи тенҷ мекунем да шерои нар. ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки хона рӯй кардам бардро ҳаракат кардам, барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. аз куҷое ки хона аз ҳамин мисол квартира намондам, дар комментария бинавис, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва дӯстони азиз, касе ки то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. бардрои азиз, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка.